ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми барои ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 7 майи соли 2025 навор кардам ба шумо. 100% боварӣ дорам ки навори имрӯза кардаим ба шумо маъқул мешавад. раҳмат ҳам мегем мардуро. дар масъалаи лайкҳо бепарвоӣ накунед. барои рекламатое ки муроҷиат кардем мардуро, тамошо кунед навори имрӯзара ки ман чӣ пешкаштон мекунам. дӯстон, шумо агар ки хонадорен ё ки мошин ё ки замин ё ки ягон молу маҳсулот техника бошад, агар метавонед дар рақамҳои мо муроҷиат кунед мардуро, барои савдо кардан, яъне ки барои фурӯхтан. дӯстон, ман имрӯз барои шумо чиро пешкаш мекунам? брусчаткаҳо барои зебоии замонавӣ, барои ҳар як ҳавлии шумо. агар хоҳед ки шумо ҳавлитон ё ки роҳрав ё саҳни хона намуди шина муосир ва ҷалбкунанда дошта бошад, пас бардоро ҳамин интихоби брусчатка ин беҳтарин аст. барои зебо кардан устувор ба обу ҳавои гуногун тобоварай, ҳатто солҳои дароз ҳам хизмат мекунад. барои роҳрав, таваққуфгоҳ, гирди ҳавлӣ, ҳавз ё боғчаҳо беҳад мувофиқ аст. насбаш осон бардоро, насби осон. нархҳо бесокулаш аз 45 то 50 сомонӣ, басокулаш бошад дӯстон аз 50 то 65 сомонӣ. сифати баланд, нархи дастрас ва интихоби васеъи рангҳо. суроғаки ҷой бардоро. шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. соҳиби цех хади акай Абдулло. рақами ватсап ва дасти ака овондагим. метавонед ки шумо занг зада рафта аз хади ҳамин ака харидор кунед. дӯстон, мегзарем ба эълони якмон. боварӣ дорам ки аввали ҳамин навор тамошо кардем маъқултон шид. як дона мототсикли фурӯшӣ ки дар ноҳияи 5 қарор дорад, 3500 нархи ҳамира гуфтаиса акамон, боз ба миллат 2024 солаш. 4 таскорс дора. беҳуҷҷат луббои ҷо мерай, мега акамон. ина бинед. ҳозир ака айни ҳол дар Тоҷикистон қарор дорад, дар номерои русиш дар ватсапш метавонед ки фақат шумо муроҷиат кунед бародаро. 3500 мототсикли фурӯшӣ бародаро. дига чӣ тон мефура? беҳуҷҷат луббои ҷо мерай, мега. балнош 100%. айҷа ай мойкада шуштесташ хулас. касе ки ҳавас дора мотоциклда, марҳамат кунед, занг бизанед када. ба эълони дигӣ мегзарем. эълони автомобило Астраев, яъне Хеҷбего сар шид. соли 1992 Астраев имрӯзамон дар Душанбе 22000 нархаш, бензин плюс газ, абимотор 1.6, коробка механика. рақам плюс 998 775 37 30 боси. ватсап яка ба ҳам дастӣ. Астраев ки соли 1992 1.6 газ бензин ҳардаш чотка кор мекунад. чашкиҳо 100%, ягон грамм хеле пусидагӣ варид надора, умуман дили дур наро. мотор коробка 100%, ҳуҷҷат плюс утилизатсия иш бошад бо солона. дига чӣ тон мефара бардоро. Авто ТВ пастаратсия мекунад ки ҳам вақт чизои нав пешкаши шумо бигардонам. подписчикои моҳтарам, ба эълони сеюм мегзарем. Opel Astra F ки соли 1994 дар Душанбе айни ҳол қарор дорад 20000 гуфтаиса нархш акамон, газ бензин ҳардаш кор мекунад ки дар кузови универсал. аби мотори 1.6, коробка механика. дӯстон, рақамо 965 0095 ватсап яка ва ҳам дастӣ. марҳамат бародаро, касе ки ҳавас дорен дар Astra F дар кузови универсалаш соли 1994 дар Душанбе рай рижда гаштаги анайҷаш боша бародаро. мотор коробка мега ива 100%, документ утилизатсия дорад, газ бензин ҳамаш кор мекунад. ака мошин камтар дига краска талаб бародаро. ака дар ҳисоби миёнаво мегири, ба фикрам бабур дига краскаш мекунӣ. ба чорум эълон мезарем дӯстон. Opel Astra F ки соли 1993 дар айни ҳол шаҳри Кӯлоб қарор дорад, яъне моторшай 16500 сомонӣ дӯстон. 16500 сомонӣ Astra F 93 сол. Astra F седан, газ бензин, аби мотори 1.6, коробка бошад механика. рақамо 985 43 95 01, ватсап яка ва ҳам дастӣ. утилизатсия дора. 4 балон нав, мотори инжектор, сирош намефурӯшаш мега. касе ки агар сирош нафурӯша бардоро уда маблағ дар курай. як рафта аз назик бибинен шируинар. ҳамин клубда кази бошад, як бинесу саҳай кунем маъқул доша хай бигирем, арзон гуфти саҳиш бовар кунем. агар
ба панҷум эълон мегзарем. Opel Vectra B солиш 1998 дар душанбе айни ҳол қарор дорад 23000 нархша мегакамон бензин плюс газ кузов седан аби мотори 1.6 коробка бошад механика чорни свет якта тонировкача дарини шаҳрда фақат газоиш мекунем бардор. Рақамо 905 74 73 73 WhatsApp яка ва ҳам дастӣ. Мотор коробка хадовой шабигирамагар ё 100% утилизатсия дорад. 1.6 оддӣ моторш газ бензин кор мекуна. Марамат кунен. Фақат мега илтимос харидори аниқ занг бизана боз ячи муомила мекунем. 98 сол. Ба 6 миллион мегзарем дӯстон. Яхта Кемрича ки солиш 2007 ози нархша мега мумкин ки боваритон умуман меген дурӯғ мега. Дар душанбе айни ҳол 25000 Кемри дӯстон 2007 сол. Газ бензин кузов седан аби мотори 1.6 коробка автомат. Бача, амин мошина пешкаш кардам. Хоҳишмандам лайк абаза. Рақамо 711 боз 11 0441 WhatsApp яка ва ҳам дастӣ. Мошин ҳолати хуб қарор дорад. Нарушка, краска мега мақсад газ бензин неки кор мекуна, утилизатсия дорад, 4 балон нав, аккумулятор нав. Хулас шербачо пул дар кора мега барай мефурӯшимаш. Ай так бигирем мошин махадам дилё намешам ки фурӯшам. Намарамат кунем дӯстон дар душанбе 2007 Кемри. Ба 7 миллион мегзарем. Яхта Toyota Corolla ки соли 2004 ям дар душанбе айни ҳол қарор дорад дӯстон. Газ бензин ҳардуш кор мекуна, коробка автомат айне ки. Аби моторш 1.4 ай. Баъд кам расход. Хулас қисса кӯтоҳ мақсад оли дӯстон 55000. Дар кузови седан айҷа салонша тоза худи мошин сафед. Рақамо 808 80 боз 80 81 охираш 808 80 80 81. ҳолати хуб 100% мотор коробка хадой документам ҳастай. Фақат бардуро занг бизанен. Конкретни харидор касе харидор нест. Хоҳишмандам мега ғамон натен яне. Ба 8 миллион мегзарем дӯстон. Daewoo Nexi савдои Nexi сар шуд. Солиш 1996 дар Бохтар яне ки Қирғонтепада қарор дорад. Қарғанда 14000 газ бензин ҳарш кор мекуна. Дар кузови седан ай. Светш сафед, мотор 1.6, коробка механика. Рақамо 885 55 35 95. WhatsApp яка ва ҳам дастӣ. Мошин дар Қирған ай. Ҳамин мошин бозори Оҷи Шариф агар дида бошен, марҳамат ба онҷара барем бардоро аз наздик мошина бигирен 1 Isuzu 18 никнен агар маъқултон шавад мошина харидор кунед 14000. Дар масъалаи ҳуҷҷат техпаспорт яне ки фақат аз наздик суҳбат мекунем мега. Ба 9 миллион мегзарем дӯстон. Daewoo Nexi ки солиш 1996 иам дар душанбе аст. Рангаш сафед яне ки дилта равшан мекуна. 13000 бензини газ кузов седан аби мотори 1.6 коробка бошад механика. Рақамо 965 0095 WhatsApp яка ва ҳам дастӣ. Аку дӯсторои Nexi бисёр бод комент зиёд кардем бардоро дастгирим кардесен. Як хабари баъд дорам бардоро шумо да YouTube монетизатсия мара маҳкам кардааст. Да силкаи ҳами видео бардоро канали дигари мемонам. Хоҳишмандам аз шумо да подписатсия кунед. У канали дигари мен бардоро номаш ҳам хеле Авто ТВ ай. Чизе ки ҳаст ҳаминҷа у ҳам хел. Ба 10 миллион мегзарем. Бор ки ҳам хел сарам дард кард ки зиқ шидам. Я дӯстам ҳам кор мекунам ҳам мондем. Бор ки агар Daewoo Nexi солиш 1996 хай ҳеҷ гап надора бардоро. Ҳаёт ҳамин будаст. Дар душанбе ай 10500 сомон бензин плюс газ кузов седан аби мотор 1.6 коробка яъне механика шербачо. Мошина дестен тоза. Анаҷа моторшай. Аккумуляторша кандай ба фикрам. Хулас дар душанбе ай. Рақамо 917 66 66 WhatsApp ва ҳам дастӣ. Ҳолатш хуб, коробка мотор хадой ёш 100% 4 та балои нави дига дора. Неки ҳуҷҷатш бучидагай срош намефурӯшмаш мега. Ба илон 11 мегзарем. Daewoo Nexi солиш 1994 дар шаҳри Кӯлоб айни ҳол қарор дорад.
18500 сомонӣ. Бинен Nexi 94 сол дар клубай. Бензин плюс газ, кузов седан, аби мотори 1.6, коробка бошад механика. Рақамо 097 57 33 33 WhatsApp яка ва ҳамдастӣ. Бардорои ки айдору наздик шумо маро тамошо кардесен, мақсад дар ҳамин масъалаи монетизатсия агар бифаҳмен, шумо хоҳишмандам дар аввали навор номеро мондагим ягон советам батен мада ки монетизатсия чӣ хеле лаканам. Короче, 3 моҳ муҳлат дода буд, натонистамаш элакада. Бо ҳам 22 июлда як бор дига заявка мега. Ба 12 миллион мегзирем. Daiwa Nexi соли 1996 и бошад айни ҳол дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. 23000 дӯстон нархаш. Гази холияй, холи газ, бензин хушкагӣ нест, яъне аби мотори 1.6, коробка бошад механика. Рақамо 072 42 25 25 WhatsApp яка ва ҳамдастӣ. Мошинча срочно фурӯшияй. Документ утилизация дора. Яъне ки бози 11 моҳи дига ин документ дора. Я пеш документ кагияй. Ҳама ҷой 100%. Балоншам 4 та балон нав заги мека камон. Полни ход таш бардорор шумализация кагияй. Губкават короче. Марамат кинен. Хайр. Дӯстон, расидем ба анҷоми барнома. Хоҳишмандам видеоро лайк бонен, ҳатман дар канал обуна шед. барои реклама кардан метавонед ки муроҷиат кинед. ба шумо ташаккур мегӯям то ҳамин дам бо мо буде. Яъне навори маро тамошо карда аз шумо миннатдор. То наврҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. Паноҳтон ба худо шер бачаҳо.